салом алейкум, шунавандаҳои азиз, дӯстони гиромӣ. Зиёд инсонҳо ба ман ҳамчун ҳуқуқшинос саволҳо медиҳед. Дар одноклассник, дар фейсбук, дар саҳифаҳоям саволҳо менависед ва ман зиёд вақтам дар ютуб мегузарад ва дар ютуб канал дорам «Жизн ва зиндагӣ» ва дар ҳамин ютуб вақт пайдо мекунам, баромад мекунам ва ба саволҳои шумо ҷавоб менависам. Барои ман қулайтар аст гуфтан, гап задан аз ин ки навистан. Дӯстони меҳрубон, шумо зиёд саволҳо додед. Аксарияти занҳои Тоҷикистон савол додед, мана ба саволотон ҷавоб медиҳам. Шумо аксарияттон савол додед ки шавҳарҳои шумо баъзеаш мана шаҳрванди Русияро ихтиёр доранд ва ба дигар ҳамсар дар Русия зиндагонӣ доранд ва зани аввал бо фарзандони хурдсол дар Тоҷикистон зиндагӣ дорад. Занҳои муҳтарам, вақте ки ҳамон шаҳодатномаи таваллуди фарзандонро гирифтаед, дар он графаи падар ному насаби ҳамин шавҳаратон бошад, яъне падараш муайян бошад ки ҳамон падари фарзанди шумо аст ва айни ҳол падари фарзанди шумо дар Русия зиндагонӣ дорад, шаҳрванди Русия аст ва ҳамсари дигар дорад, ақди никоҳи қонунӣ бо ҳамсари дигар дорад, ин фарқ надорад барои фарзанди шумо. Фарзанди шумо ҳуқуқ дорад 100% дар асоси ҳамон шаҳодатномаи таваллуд ва дар асоси шиноснома паспорти падараш шаҳрванди Русияро гирад. Чӣ кор бояд кард? ҳуҷҷатҳои зеринро ҷамъ мекунед. Масалан, якум шаҳодатномаи таваллуди фарзандро перевод мекунед, тарҷума мекунед, нотариус заверият мекунад. ғайри ин паспорти падарашро аз якум саҳифа то охир нусхабардорӣ мекунед. ғайр аз ин маълумотнома мегиред аз ҷои зист, аз ҳамон Тоҷикистон, ки дар куҷо фарзанди шумо зиндагонӣ дорад ва аз духтури ҷои зист имконият бошад маълумотнома мегиред ки фарзанди шумо соғ саломат аст. ғайри аз ин ба воситаи нотариус шумо согласия менависед, худатон модар. хуб мешуд ба забони русӣ ҳамон согласияро нависанд нотариусҳо, яъне шумо иҷозат медиҳед ки фарзанди ноболиғи шумо шаҳрванди Русияро гирад. ҳамин ҳуҷҷатҳоро сурат 4 дона 3x4 ва ҳамин чизҳоро ҷамъоварӣ карда метавонед ки дар Россия ба ФМС ҳамон ҷое ки дар қайд ҳамон шавҳари шумо дар қайд аст, метавонед муроҷиат кунед, супоред ҳуҷҷатҳоро ва дар муддати кӯтоҳ фарзанди шумо шаҳрванди Русия мешавад. хушбахтона ки байни давлати Русия ва Тоҷикистон шартномаи байнидавлатӣ ҳаст, яъне фарзанди шумо дорои ду шаҳрвандӣ мешавад. ҳам шаҳрванди Тоҷикистон мемонад, ҳам шаҳрванди Русия мешавад. то синни ба балоғат нарасидан гирифтани шаҳрванди Русия аз рӯи падар ё ки модар ниҳоят зуд мешавад ва осонтар мешавад. баъди 18 сола шудан бо каме мушкилтар аст, даводаваш зиёд аст, хароҷоташ зиёд аст. госпослина яъне боҷи давлатиам ҳатман месупоред. аз ин рӯ фарзандони ноболиғ вақти падари онҳо ё модари онҳо шаҳрванди Русия мебошанд, гирифтани шаҳрванди Русия барои онҳо осонтар аст. саломат бошед. ягон савол бошад, марҳамат, саволҳо диҳед, нависед. дар канали ман дар ютуб подписатсия кунед, лайк монед. канали ман номаш «Жизн ва зиндагӣ» ва саволҳои шуморо ман ҷамъ карда дар ҳамин хел баромадҳоям ба шумо мефаҳмонам. саломат бошед.